Ассалому алайкум бародарони азиз, шумо шабакаи блоги тоҷиконро тамошо карда истодаед ва мо видеоҳои шавқовар ва муфидро эҷод хоҳем кард. имрӯза мавзӯи мо давлати аввалини тоҷикон мебошад. аввалин давлати соҳиби истиқлоли тоҷикон давлати Сомониён мебошад. ҳукмронии сулолаи Сомониён солҳои 819-999 дар бар мегирад. давлати Сомониён давлати аввалини тоҷикон ки асри нӯҳ дар Мовароннаҳру Хуросон ба вуҷуд омада буд ва он намояндаи сулолаи Сомониён Аҳмад ибн Асад асос гузошт. замони мавҷудияти давлати Сомониён дар таърихи халқи тоҷик давраи аз нав барқароршавии иқтисодиёт ва маданияти Мовароннаҳру Хуросон мебошад. асосгузори сулола Сомонхудод мебошад ки аз соли 819 наберагонаш Нӯҳ, Аҳмад, Ёқуб ва Илёс дар вилоятҳои Мовароннаҳр ҳукмрон мешаванд. номи давлат аз номи сулолаи ҳокими Сомониён гирифта шудааст. то соли 892 амирони Сомониён зери итоати хилофати араб қарор доштанд. асосгузори давлати соҳиб истиқлоли тоҷикон Исмоил ибн Аҳмади Сомонӣ мебошад, яъне Исмоили Сомонӣ. исмоил аз итоати арабҳо баромада соли 900 баъд аз мағлубияти Амр ибн Лайс Сафори кишвари Хуросонро ба Мовароннаҳр муттаҳид намудааст. заминҳои таърихии Орионнаҷот ба як давлати мутамарказонидашуда муттаҳид шуданд. давраи ҳукмронии Исмоили Сомонӣ ва амири Насриду айёми гулгулшукуфии давлати Сомониён ба ҳисоб меравад. бухоро пойтахти давлати Сомониён ба ҳисоб мерафт. бухоро чун дигар шаҳрҳои қадимии тоҷикнишини Осиёи марказӣ ба се қисм тақсим мешуд. якум арк ҷои зисти шоҳ, дуюм шаҳристон ҷои зисти табақаҳои гуногуни мардуми шаҳр, сеюм рабаз маҳалли тиҷорату ҳунармандӣ. шаҳри Бухоро дар асри нӯ 11 дарвоза дошт. давлати Сомониён ҳамаҷиҳата тараққӣ мекунад. Сомониён охири асри нӯ ҷангҳои байни ҳамдигарии ҳокимони маҳаллиро барҳам дода тамоми Осиёи Миёнаро ба даст дароварданд. ҳудуди давлати Сомониён дар шимол то дарёи Талас тӯл кашида, дар ғарб вилоятҳои Эронии шимолӣ ва шарқиро дар бар мегирифт. сардафтари адабиёти форсу тоҷик Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ, муаллифи шоҳнома Абулқосим Фирдавсӣ, олимони машҳури Шарқзамин Абу Али ибн Сино, Закариёи Риёзӣ, Ҷайҳонӣ ва дигарон асарҳои хешро дар ҳамин давлат эҷод карданд. дар ин давра илму ҳунар ва санъат ривоҷу равнақ ёфта, адабиёти хаттии форси тоҷик ташаккул ёфт. давлати Сомониён ҳудуди имрӯзаи Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Афғонистон ва қисман Туркманистону Қазоқистон ва Қирғизистону Эронро дар бар мегирифт. бародарон ва хоҳарони азиз, бо ҳамин видеои мо ба охир мерасад. мо кӯшиш мекунем ки видеоҳои муфид ва шавқоварро пешкаш кунем. ба канали мо ҳатман обуна шавед. агар маълумоти мо барои шумо писанд омад, лайк пахш карданро аз ёд набароред.